ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш теҷ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанад мошинои наву рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон ва срочна. Агар шумо давомхали мошинои фурӯшӣ бошад, хона, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки бошад барои фурӯхтан, барои реклама кардан, марамат шумо метавонед ки дар ватсапи мо рӯй кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. ва дар имза навор чӣ маркаи мошинро кардем, чӣ техникаҳо мо қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. Хобастай Hyundai Staris ҳастаи зур солои нав ва газакӣ. ҳастаи Opel Astra дар кузови седан дар территорияи Москва. ҳастаи Opel седан дӯстони азиз бо нархи арзон срочна. ҳастаи Mercedes сечка объёмӣ ва сечкаҳои простой. ҳастаи Daewoo Matiz бо нархи бениҳоят арзон дӯстони азиз. ва ҳастаи Sterling машина ҳаста ки якта асасе BY ки нархи арзон кати. ва ҳастаи VAZ 2106 бо нархи арзон. ҳастаи Opel Astra G дар кузови Caravan бо нархи арзон. ҳастаи Lexus RX бо нархи арзон. ҳастаи Opel Vectra A 69 зул. ҳастаи Opel Caravan светои сафед. ва ҳастаи бо дӯстони азиз Daewoo Tico ҳаста ва дигар мошинои сависки ва мошинои аз территорияи Россия ки нархҳои арзон кати. ва курси имзо боша 136 сомону 50 дирҳам. навор расонда ки марамат рафтем. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки срочна қарор дода дар Москва, дар Россия. Opel Astra G дар кузови седан сайстайнои беҳтарин ва срочна. соли бароишаш 2002 сол ҳастае ки сӯзишфурӯш бензини холия. объём мотори 1.6 литр простой, коробка механика, ҳолати мошини бодром беҳтарина. дӯстон аз бално зимни нормалния 690 дӯстони азиз, мошин тоқа сумасай алиши намешавад дӯстони азиз. светр серебристи, хоб салон тоза касай, мошин идеални 600. полни мега тайёра фақат мегири ҳай мекуним. нархи мошина мега 270 000 рубл мега соҳибуш бо муомила мекунем ва мошина ниҳол қарор дорад дар Россия, Москва, город Подольск, яъне ки Подольскда қарор доштаем. 270 000 рубл бо муомила дорад. хоб ин ҳамин рақамҳои Россияи соҳибшина, ин рақамҳо ҳам кор мекунад, ҳам дар рақамҳошон ватсапа дорам. 270 000 рубл савдо дорад дар Москва, город дӯстони азиз Подольскда. марама шахсоне ки мехарем бо муомилаи хуб дорад дӯстони азиз, шахсоне ки мехарем срочна марама занг занем, маълумотша айс соҳибош гирем. мошин мегад сайстени зури бада фақат мегири ҳай мекунӣ. марамат срочна. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи Opel Astra F дар кузови седан. соли бароишаш 1993 ҳастае ки сӯзишфурӯш газ бензинай мотори 1.6 модулаи коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, мошинча мега нав мотор кадаги ҳастаи тайёраи мотор кадаги бо чанқа мегардин. хоб коробкаш мега Astra J светои олучагӣ, яъне ки вишнёви свет. танҳо як чашкаш мегад камтарак мегад варӣ дорад, дигарош мегад соза камтарак, якташ камтарак кардагӣ. хоб коробка мегад Astra J мотор нав кадагӣ, салон тоза ва светои вишнӯ, балоншам ҳолати корӣ. нархи мошина мега 16 000 мегем бо муомила мекунем. мошина ниҳол қарор дорад дар ноҳияи Қубудиён. ноҳияи Қубудиён 16 000 сомон аст, боз муомила дорад. ин ҳамин рақамҳои тисели соҳиб шуда, ин рақамҳо ҳам кор мекунад, ҳам дар рақамҳошон ватсапа дорад. ина Opel седани арзон гуфта, ина Opel седани арзон срочна бо муомила дошта. марама шахсоне ки мехарен занг занем. ва одамое ки ҳамхали мошинои фурӯшӣ дорем, хона, замин, квартира, ягон техника, компания, ягон маҳсулот барои реклама кардан, дар рақамҳои болобула 20 рӯй кунем, мо реклама фурӯшта мегузорем. мегзарем ба сеюм техникаи фурӯшӣ. дӯстон аз як Sterling машинаи фурӯшӣ ҳастае ки срочнаи нархи арзон кати метиҳанд. срочна мегад сумдар кура Sterling машина автомат дӯстони азиз, нархаш ҳамагӣ 1600 сомон, яъне ки BY яъне ки ҳолати корида кор мекунад. Sterling машина қарор дорад дар шаҳри Душанбе 9 км дар Мизобек. хоб 1600 сомон аст, бо камтар арзон мегад мекунем, срочна пул дар кури хай. кадоме ки медонам иншон нархошон навшон ай 3500 боло аст дӯстони азиз. ин як баробар даже арзон уфтисай. бо темболи ки сайсенаш мега зура кор мекунад. 1600 сом бо муомила дорад. мегири мақсад мемонӣ, фақат худаш кор мекунад, мешува қоқ мекунад, ҳамаша метиҳад. хоб ин рақамҳои тисели соҳиб шахсоне ки дар кор ҳастаи Sterling машина автомат, марама занг занем, маълумотша гирем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс аст, бадронки сечка объёмни светои асфальтни свет срочна.
соли бори 1699 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензина гази еврочорам дорад. Объем мотораш 2 литра, коробкаш механикаи сайстери мошини бадро соза мега срочна фурӯшӣ. хоб мега нав ҳуҷҷат кардага дӯстони азиз, нав утилизатсия кардага аст. Дутага электропакет кондитсионер дорад дӯстони азиз, хадавоиш мега нав кардагӣ. хоб хайнем хеле мошин ду ҷош хай сарапина дорад дӯстони азиз. Ягон мошини созам бошо мегад болоиш суметем алишам мекунем. ва нархи мошин 50000 сомон боз муомила до 98 сол светоидем хеле асфални свет гази ирачокати мошин қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир. хоб дӯстон ки хали камтар кор сарапина дошта ду ҷош хали деталаш кор дорад дӯстон азиз, расход краскаш камтар. хоб дӯстон азиз якумаш рақамои TCL дасти рақамои 60 кор мекунад падаршон рақамои падаршон. дуюмаш рақамои 80 рақамои Россия промои кор мекунад ва сеюмаш рақамои WhatsApp 41 ин рақамаш 41 тоқа WhatsApp ай. шахсоне ки вариантои алиш дошта ягон мошини созтар боша болои сумета шахсоне ки мехарем 50000 камтар муомила мешавад. марамат дастроошинай мошинча метонен занг занен. лайкотона фаромӯш накунед, зана аввори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Daewoo Matiz ҳастае дӯстони азиз ки срочнай бо нархи арзон. Daewoo Matiz светои золотистӣ. соли 1698 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензина моторош 1 литра, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошинча мегад нахардай фақат ки документош бучдагай. нархи мошина мега 11000 мегем камтар дига арзон мекунем мегад соҳибшон ва мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе 11000 сомон камтар муомила мешавад. хоб ин рақамо мегафони соҳибшон ин рақамо ҳам кор мекунад ҳам дар рақамошон WhatsApp ҳам дорад. мошин сайсташ мега нахардай фақат камбудиш ҳуҷҷат шад дӯстон аз 11000 сомон камтар муомила мешавад. фақат илтимос конкретна харидору мега занг занам. дӯстон азиз бисёри баъд арзона мешавад камтарак. хоб дар шаҳри Душанбе рақамошон ҳастанд мегафон рақамои WhatsApp шахсоне ки мехарем маҳрамат занг занед. ва одамое ки ҳамхали мошинои фурӯшӣ дорем хона замин квартира ягон техника он компания ягон маҳсулотхоне ки реклама кардам дар рақамои болобуда 2020 WhatsApp имо Telegram ҳаст пайваст роӣ кунед мо реклама фурӯшда мегузорем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Lexus RX сервис ҳастае баъдрон ки срочна фурӯшӣ. соли 2004 сол ҳастае ки сӯзишвориш бензин газа объем мотора 3 литра, коробкаш автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нашод тандировка ҳуҷҷат ва утилизатсия ягон чи гуфтагӣ нест. кадомитон ки мехарем бо занг занед пурсен нашод мақсад ки коробка ва моторшам бухтон пурсен мошин мега созай дар сурат хеле зур метавад бо рафта бинем. нархи мошина мега 77 мегам дӯстони азиз бо хати соҳибшон гап занед чанд арзон мешава намешава ва мошина ин ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтарда. фақат маълумот кам дода аст дар бораи мошин шахсоне ки мехарем фақат занг занед ёки рафта аз пеш бинем. мошин тоқа суми хӯля мега алиш намешавад. 77000 сомон муомила доштем марамат метонен тамос гирем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае Opel Vectra A срочна. соли 1695 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензина мотороша 1.8 гуфтаган сай соҳибшон коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон аз мошин мегад идеални состояние. хоб 11 моҳи дига мегад ҳуҷҷат дорад, хадавои мега нав кардагӣ, аккумуляторш мега дӯстони азиз нав ҳастае ва расход мега надорад. 11 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. нархи мошина мега 27000 мегем бо муомила мегад мекунем мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Ҳисорда 27000 биён мошина аз пеш бинен бо мегад муомила мекунем хай як ҷош хали камтарак сарапина кор дошта дига ҷош созае. хоб ин раст рақамо мегафони соҳибшон шахсоне ки мехарем маълумот занг занем маълумоти пурраша гирем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон Mercedes-Benz C-Class сечка. соли 1694 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензина мотор 1.8 литра, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз мошин мегад идеални состояние бо хай рафта аз пеш бинен мошин мегад мақсад ки нав мегад ҳуҷҷат кардага аст тонировкашам мегад нав аст дӯстони азиз балон мегад 80% ва утла мегад дорад дӯстони азиз мошин мегад хай бо ягон чи ай пеш бо гап мезанем муомила мекунем. нархи мошин 35000 сомони аст ягон сумша мегад бо мегзарем. хоб мошина ин ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтарда хайлем хали свет да агар свет маъқултон бошад 94 сол тонировка нав кардагӣ ҳуҷҷат кардагӣ дӯстони азиз маҳрамат занг занем.
ина рақамҳои тисели соҳибшона дӯстони азиз, шахсоне ки мехарен занг занем. Одамое ки мошини фурӯшӣ дорен, хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан дар ватсапи болобда роҳи мо рекламада мемонем. Лайкҳоро дӯстони азиз фаромӯш накунед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ Opel Astra F дар кузифаи караван светои сафед. соли 46-1995 аст. Саеки сӯзишфурӯш газ бензине моторош дӯстони азиз 1.6 коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Хеле дӯстони азиз, аки 69 30,000 40,000 25,000 нест, ки нархта арзандаи нархи мошин 20,000 сомон аст. бо ҳақиқати чун гап мезанем. мошин дар шаҳри бухта, рақамош аст тисел, шахсоне ки дар худ аст занг занем. одамое ки дар навори мо агар мошини маъқуле ки наёфта бошед, дар комментария монависед ки чӣ маркаи мошин ба шумо дар худ аст, то кадом сола, то чанд сомон аз куҷо бошад нависед. агар ки мо ёфтаем, дар видео оянда баъди шумо пешкаш мекунем. шумо дӯстони азиз лайкотонро фаромӯш накунед занем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ дӯстони азиз Daewoo Tico. соли 46-1997 аст. Саеки сӯзишфурӯш газ бензине мотораш 0.8 литре коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, мотори мошин мегад вагони мега задагӣ аст. хоб моторш мега мисли соат кор мекунад, фақат ки ҳуҷҷатош буд шудагӣ. мотори вагони мегад нав мегад монде. нархи мошин мегад 7,000 сомон аст. бо ҳақиқати чун гап мезанем, арзон шудаша ва мошини ҳол қарор дорад дар шаҳри Турсун Зода, яъне ки Регарда. 7,000 сомон бо муомила дошта. шахсоне ки мехарем маромад занг занем. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ Opel Astra G Asai Badron ки дар кузифаи караванаш светои сафед сирӯшна. соли 46-1998 аст. Саеки сӯзишфурӯш газ бензине мотори 1.6 литре коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега нав мотор кардагӣ, ходовой нав кардагӣ, аккумулятор мега дӯстони азиз нав утул кардагӣ. дӯстони азиз, хоб нархи мошина мегад 48,000 мегем, бо муомила мегад мекунем соҳибшон. мошини ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе 98 соли азиз. хоб хай мошин соли 48 савдо дорад. хоб илтимос мега беҳуда ғам нате, фақат одамони харидор, одамое ки мошин бизнесо мега нораҳат накунед. ин мошин арзон мешавад, не ки бисёри бад не. хоб рақамошро мондага ҳастем, шахсоне ки мехарем маромад занг занед. дӯстони азиз, ба хотири меҳнатҳои мо лайкотона дариқ надорем занем. кадом то ки мошин хар ки бошед, дар комментария нависед ки чӣ маркаи мошин ба шумо дар кор аст. мо дар видеои оянда гуфтагӯи шуморо пешкаштон мекунем. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ ВАЗ 2106 срочна. ВАЗ 2106 мошинои советски молодежни мошинча нахадой, фақат ки ада ҷош карахали камтар хали сарафина кор дорад, ада ҷош деталаш кор дорад. мошини хел идеални сайсена мега соҳибу шозае. хоб соли 46 мошин 2000 сол аст. Саеки сӯзишфурӯш ҳам газ ҳам бензин, мотори 1.6 литр, коробка механикаи мошин мега нахадвай, балонош нав аст. дӯстони азиз, инам хали светои сафедае. хоб ду светаи обшин гӯем 2000 сол. нархи мошин 5,000 сомонӣ аст. дӯстони азиз, ва қарор дорад дар шаҳри Ваҳдада. 5,000 сомонӣ бо мақсад ки ягон сум муомила мешавад. инами ҷош дедем ки хеле камкам ушо занг задагӣ краскаш хеста ҷош деталош кор дорад. агар кадоме ки хоҳад агар тайёр кардан ҳамин 2-3,000 агар 10,000 ам занем ки 1000 сомон мошин зури бад мешавад сайсениш. рақамҳои поёмда аст мегафон 5,000 сомон аст. маромад занг занед. каси мошин дорад дар WhatsApp роҳи кан реклама мекунем. ин буд навори имзои мо.